салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ тамошобинои ҳамватанои азиз. Як масъалаи муҳиме буд ки мо оидаш мехостем камтар суҳбат кунем. Ин масъалаи муҳим он аст ки вақте ки дохили ютуб мешавад бисёр видео ҳама атфед ба Мадина Басаева, Мадина Басаева хикат, Мадина Басаева хикат. Хоб, анакин аввалаш ин ки видео як бор маънӣ дорад. Димишин ки Мадина Басаева Қуръона гирифт сари лич. Хоб, хорошо. И якимишин ки дар ислом ягон боке надора. Гирифт ягон зарар надора ӯ. Димишин ки агар аму нормальни одам як бор ҳамин диди ки амра просто ты хитшда мефаҳмонди и қадар рекламаш намекардин. Аслан тоҷикои мода ин чиз ҳамин чиз одат шуна чӣ хел аст ҳамин хел аст ки бисёр як бинан ки як одами танҳо як одаме ки ягон соҳиб надора як кори нодуруст куна дар тамоми ҷо мегӯянд нашриш мекунанд. Ана и одами тоҷик хес рақси немаиши хеле кард, хештоха обрӯи тоҷикоро паст кард. Ана и духтар хелс Қуръона хиқапи ана узбак тоҷика ҳақорат кард исусу анакини ҳам хеле аралаш гирдон мекунанд дар интернета. Хоб ҳоло ки Қуръона хиштоқа қапиду зарараша баён кард зиёд будаги нест нагуфта ҳама бикунед. Хоб касе мегӯем ки эмомое ки дар Тоҷикистонан мардама ба куфр маҷбур мекунанд, на танҳо даъват маҷбур мекунанд. Хоб раиси кумитаи занҳои Тоҷикистон Идигул Қосимова боромад гуфт ки занакое сатр мекунанд оқибатшон фоҳишагия фоҳиша мешаванд, сатрбандия ҷойшон пусида тайрмол бу мекунанд дигар бозор собир. Ӯ якум дин бозор собир. Дин, фарҳанг, оин пайғамбаротон ба шабкалели намеарза гуфт бозор собир. ишка ответ надод. Бобоқил Ҳафиз Ёрова буд ки Ҳафиз Ёрова ӯ ҳароми дигараш атеист боромад дина таъхир кард, ишка ответ надод. Хоб уну Шокирҷон ким ки буд як бадбахти дигар дар омад дар масҷид зани моллоро ҳақорат кард, занатонро фалон мекард, ҳамааш ҳақорат кард, ҳичка ответ надод. Хоб то 18 сола дар Тоҷикистон масҷид рафтан маънае. Сатри ҳиҷоб пӯшидан вазорати маъриф конкретно аз синф як то институт ҳамаш маънае. То 40 ҳаҷ рафтан маънае. Аҳмад медонӣ зиёда аз 6-7 ҳазор масҷида маҳкам карданд. ишам медонин 13 ҳазор мардака решатрошиданд. ишам медонин 8-9 ҳазор занака гуфтанд ки сатрошон маҷбур кардашон гирифтанд, чандиш ҷарима карданд, дигар карданд. ишам ҳамадам маълумай. Хоб масҷида дар тарафи ёвон ба экскаватор чапа карданд дидем. Хоб масъалаи дигар не ба наздики дар видеои дар радиои Озодӣ баромадак духтарак аз донишгоҳи исломӣ буд кардагия сатр хати мегӯянд ки мумкин нест ты бояд сатр кор кунӣ, мехоҳам як кор кунам мегӯям мумкин нест ты бояд ки сари лич кунӣ фоҳиша бошӣ баъд бири кор кунӣ. Боре ки ҳукуматам мегӯяд фақат фоҳишаҳо кор мекунад, занои фоҳиша ягон зана ки мусалмон кор намекунад бояд лич куна ки якат бибинаш кайф куна. Бисёр мардако даюз шидагиянд ҳамин ҳодиса. Хоб ана акнун шумо ана ки маро бигӣ ки вақте ки як қисса кӯтоҳака нақлш кунам дар давраи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои як зан дар бозори яҳудиё дуромадак ҳамҷо бозор чӣ буд яҳудиёрам кор мекард гуфт ки занаки хушрӯй гуфт дастҳош хушрӯ гуфт ки ябро бинем кани чӣ хела обшин хулоса ҳуҷои баймар айсараш маҷбур кашидан гирифтанд. як саҳоба омад гарда яҳудия брид ӯ яҳудиё и саҳобаро киштанд. саҳобаи пайғамбар ҳамашон омаданд чанд ҳазор яҳудия киштанд боқӣ мондаша ҳамонҷа сир карданд барои як сатри як зан. Мусалмон модоме ки шумо Мадина Басаева мегӯяд шумо хеле кардӣ ӯо хоҳарои мо нестанд, ӯо бародарои мо нестанд, мо даюз шидагӣ нестем, шидагӣ ҳастем. мо ягон кас ҳаст ки ягон татоами шумо буромади газе ба ғайр ҳамин як мухолифо мебуранд гав мезананд барои ҳамин коро дига ман ягон кас на блогерш на ягон ча надидам. Дагаш мебуроя фатво мета биниш маҳкам кардагӣ ту фатво нате ту анам бара бо дига Мянмар бара анам видео сёмка ки биёр мардма нишон де бигӯ шукронаи ҷаноби олӣ кунӣ бигӣ эмомаи раҳмона таъзия баён ки унамо кори хита бики и кори и масъалаи динӣ мисол бигем виступат кардан барои дин и кори мардакое ҳамун мардакое ҳастае ки на танҳо зидди Мадина Басаева зидди наму асосгузори сулҳу ваҳдатонае ки худои тоҷико аслан бигем худои тоҷико дар Тоҷикистон ҳатто ҳамурам ки гуфтагия зидди ҳамурам гав задагиянд на танҳо Мадина Басаева июишка нест Мадина як духтарак як оддияи ӯ дар уҷа ин қадар проблема мондагӣ
шумо мехезе неми кора каша мекунед дар интернет ки ана хелегу хелегу ку мард бача боше ятат ку сини аму буге сини ҳукумат ин қадар мардум мегӯ номбар кардам таъқир кардан чӣ ба сини як таи овоз набурварде. хоб барои чӣ биишти гуфтум тоҷикистона тоҷикистон мегӯянд ки тоҷикистон давлати бииштосо биишти рӯи замин дар рӯи дунё биишти ман намефаҳмам ин мардум биё гринкарта мекунем 10,000 арзонак мегирем амрикото рӯй мекунем иҷа рӯй мекунем уҷа рӯй мекунем ин қадигаш ис кофтаестам қатар бараванд усу халиҷи форс бараванд ис амрико ис аврупо хеле биишта мардум аҷа сир мекунад рӯй кардистан тоҷи мо медонем дар биишти ягон проблема неста ягон мушкилот неста не ки мардум мардум фирор кардистан. хоб қаҳрамон гуфтум қаҳрамон барои чӣ ман қаҳрамон гуфтум ман намефаҳмам соли 91-92 ҷанг адохтан тоҷикои худмона киштан имрӯз қаҳрамони тоҷикистон тоҷики хича мекиша қаҳрамон мешида буда узбакҳо омадан дар 500 метри хоки замин тоҷикистонда узбаконе як солдати узбак омад ду тоҷика кишт 2 ҳафта марда садад узбак ман кардам ба доданшон қирғизош омадан байрақашона задан дар исфара гуфтан замини моа маҷбур гирифтан гира кеса мардуми ҳаму тоҷико ягон кас ба одочун намереса айшо командири саркардаги то последда генерало ритбот на сари кифтотон хеле зиёзкоредаги шумо ҳаматон қаҳрамонои миллаткишен неми тоҷики хета мекишӣ хета қаҳрамон мекунӣ оно хеле бо баъзе инеми корои шумо мекунӣ ку дар интернет мехези як тоҷики ман 100 метрошум ита мекунам ута мекунам ин қаҳрамони тара нишон намета ки ти қаҳрамон шиди як тоҷика гирифти қуръони хикапи ки сар тро шиди тоҷики хета о мардаке усу гавза аввал усу гавза баъд иси гавзан. хоб дар бораи қадри қимати тоҷико бо гап рафтак ами чанд қа пешам хеле дар интернет байд буд охи мо қадри қимат охи шерои нар ма як чишморо бугум да мегам бо хонаи дӯсти худ бисёр мараф ҳарчанд ки аз оқибат хор шавӣ 25 сол шид дар Россия мо кор мекунем гастробайтерем 25 сол шид любой қонуншикана кардагим дизди ғоратгарӣ таҷовуз одамкишӣ любой кора кардагим 4 сола хитоя дар тоҷикистон чашм дар надорад ки одамхӯро дар ватани мо омадан кор кардистанд 25 сол шид дар ватани мардуми мефорад бо тортори сар бикуната ӯ қа ки мефорад ки дар ватанат бира зиндагӣ ки таҳқир нашнавӣ ҳақорат нашнавӣ мо тоҷико на танҳо қадри қимати мо паста шаҳрвандо қадри қимати пасоли мо паста оно ки буд номуш иззат амон гуфт ман занг задам оно мардага пеш гира мекуна гу тоҷик мега занг задам полисияи ҳаму Россия консул мега тоҷикистону мара ҳақорат кардиста пасол қадр надорад чунки оно қаҳрамоне ки оно чӣ хеле қаҳрамоне ӯ қаҳрамони пешвои миллати шумо оно қаҳрамон дорӣ ку инами мухолифора отаву инаму пири кампири занакора баран наму зулм кунан фишор биёран онам хеле қаҳрамонан мардума тоҷики хишад рӯ бикишад онам хеле қаҳрамонан ихе замина мегиран мефурӯшанд дар хитоиё мо и қаҳрамон буда соли 92 иқа тоҷика киштан қаҳрамон будиян қаҳрамониам хеле имрӯз мардум худо гуфтаам хеле ибодат шикестанд. хулоса гап ҳамин дигар масъаларо дуроз намекунем ки дигар ҳамин короро накунӣ ина бо як масъала дигар шумо дар хотирим қариб бирояд умари 6 моҳа як мисоли дигар дар дуруни питер киштаниш митинг кардан 4 кампири ирос рафтаги як духтари тоҷик рафтаги ҳамҷода як духтари тоҷик кане ҳамун шермардое ки сартрошу пашмтрошу қошин мерафтанд дар митинг иштирок мекарданд як нафартон нарафте шумо изо накашиде ай ҳамватани хитон як будака киштан як нафарат нарафте ҷувон мардо имрӯз мебуре ба сари Мадина ба севера мотора ита мекунем мотора ита мекунем мотора ута мекунем бас кине хеле кортона ба худо қасам ай ба хоб суҳбат атлон намекунем аллоҳ нигаҳбонтон боша. салому алайкум ва раҳматуллоҳ. ба хотири аллоҳ ҳамин видеоро поделиться кунед лайк пак дар кор нестай поделиться кунед подпискам дар кор нестай ҳамин поделиться кунед ки мардум бибинанаш ҳам одамое ки дар коре ҳам одамо бибинанаш ҳамин видеоро.